салом дӯстони азиз, барои шумо пешниҳод менамоям тарзи тайёр кардани морожник дар хона. Барои мо даркор аст сливки 500 мг 35%, сукшони молоко, шоколади сиёҳ 150 г ва печени резонакро истифода мебарем. Дар аввал сливкаро бо сукшонка бо миксер лат мезанем. ҳатман бояд сливкаи шумо дар холодильник 1 рӯз пеш бояд истода хунук шуда бошад. Шоколадро аз тёрка мегузаронем ва бо сливка якҷоя мекунем. бо ҳамин тарз оромедем. Печениро мемонем, аз болои печени креми тайёр кардагиро мемонем, боз аз болои крем печени мегузорем. Баъд холодильникда мемонем то ки 3 соат дам гирад.